Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман тамошо доред. Рӯз ба хайр. Дар 15 дақиқа ман, Шалои Гулхоҷа, шуморо бо хабарҳои 18 сентябр ошно мекунам. Имрӯз дар барнома: президент ба раҳбарони вилояти мухтори Бадахшони Кӯҳӣ 30 рӯз муҳлат дод, вале баъди 3 рӯз поккорӣ дар ҳукумати маҳаллиро шурӯъ кард. 24 соли зиндон барои қарздорӣ аз давлат. Пайвандони Раҷабали Одинаев чунин ҳукми сангинро бераҳмона ном мебаранд. Хаймали имконият битанд, бибурояд, ягон ҷо нагирехта, дар ҳамин шаҳри худаш мегирад, чизоша мепӯша, қарзша нору мекунад, и гирехтани мешид, барвақт мегиред. Аз барф ба борон ва ё чӣ гуна талоши гурез аз мушкилоти зиндагӣ бо кӯмаки маводи мухаддир тақдирҳоро мешиканад. Наркологҳо мегӯянд, мӯътодон ба табобат фаро гирифта мешаванд. Ҳоло кӯмаки наркологӣ дар саросари Тоҷикистон дастрас мебошад. Ҳамагӣ 3 рӯз баъд аз интиқоди шадиди раиси ҷумҳури Тоҷикистон аз вазъи шаҳри Хоруғ, зоҳиран дар курсиҳои мансабдорони ин минтақа поккорӣ оғоз шудааст. Дар ҳукумат, додгоҳ ва раёсати корҳои дохилии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аллакай тағйироти кадрӣ сурат гирифт. Давлатмо Доди Худозода аз вазифаи раиси додгоҳи вилояти Бадахшон озод шуда, ба ҷои ӯ Шоғуфрон Усмонзода омадааст. Абдураҳмон Аламшозода раҳбарии раёсати корҳои дохилии ин вилоятро бар дӯш хоҳад дошт. Ӯ ҳамзамон вазифаи муовини вазири корҳои дохилии Тоҷикистонро ҳифз намуд. Тафсилоти дигарро аз Муллораҷаб Юсуфӣ мешунавем. Дар пайи интиқоди раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон, ду муовини раиси вилояти Бадахшон иваз шуданд. Ба гуфтаи манобеи Радиои Озодӣ, ин тағйирот шоми 17 сентябр зимни як ҷаласа бо ҳузури Шодихон Ҷамшед, раиси ин вилоят, баргузор шуд. Бар асоси ин тағйирот, Алишер Мирзо Наботов ба вазифаи муовини аввали раиси вилояти Бадахшон таъин шудааст. Алишер Мирзонаботов, ба қавли манбаъ, то ин замон дар вазифаи муовини раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон фаъолият мекард. Бар асоси як тағйироти дигар, Абдулназар Абдулназарзода, муовини раиси вилояти Бадахшон, аз мақом озод шуд. Сабаби барканории ҷаноби Абдулназарзода гузаштан ба вазифаи дигар унвон шудааст, аммо то ҳол мақоми нави ӯ муайян нест. Ин барканориҳо дар пайи интиқоди раиси ҷумҳури Эмомалӣ Раҳмон дар таърихи 15 сентябри соли равон сурат мегирад. Эмомалӣ Раҳмон зимни як ҷаласа дар шаҳри Хоруғ аз мақомдорони вилояти Бадахшон интиқод кард, ки ба гуфтаи ӯ чор ҷинояткорро ба тартиб дароварда наметавонанд. Раиси ҷумҳур ба мақомдорони вилояти Бадахшон як моҳ муҳлат дод, ки тартиботи ҳуқуқӣ ва волоияти қонун дар шаҳри Хоруғро барқарор кунанд. Зимнан, хабарҳо аз Бадахшон ҳокист, ки барканориҳо бо ду муовини раиси вилоят маҳдуд намешаванд. Тибқи баъзе хабарҳои расида, як зумра аз мақомдорони қудратии ин вилоят низ дар назар аст аз мақомҳои худ барканор шаванд. Ва ҳамон гуна ки Муллораҷаб Юсуфӣ қайд кард, тибқи хабарҳои охирин, ҳамчунин мақомдорони қудратии шаҳри Хоруғ ва тақрибан дигар ноҳияҳои вилояти мухтори Бадахшони Кӯҳӣ иваз шуданд. Сардори шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ҳам дар ин вилоят аз мақомаш озод гардид. Зимнан, ислоҳоти кадри як ида сафирони Тоҷикистонро дар кишварҳои хориҷӣ низ фаро гирифт. Рӯзи 17 сентябр, баъди тақрибан як соли боздошт, Додгоҳи Олии Тоҷикистон ҳукми худро нисбати раҳбари ширкати Умед 88 содир кард. Раҷабали Одинаев ҳамроҳ бо Идибек Иброҳимов ба муддатҳои тӯлонии зиндон маҳкум шуданд. Муҳокимаи раҳбарони ширкати якзамон бонуфузи Умед 88 пушти дарҳои баста анҷом шуд. Пайвандони маҳкумшудаҳо ҳукмро бераҳмона хонданд. Мирзонаби Холиқзод мегӯяд, Раҷабали Одинаев гуноҳашро танҳо аз рӯи як модда эътироф кардааст. Раҷабали Одинаев, раиси яке аз ширкатҳои асосии воридкунандаи маводи сӯхт ба Тоҷикистон, яъне Умед 88, дирӯз аз ҷониби Додгоҳи Олии Тоҷикистон ба 24 соли зиндон маҳкум шуд ва ӯ, тавре ки вакилони мудофиаш мегӯянд, ба ҳашт моддаи Кодекси ҷиноӣ айбдор дониста мешуд. Аммо дар миёни ин ҳашт моддае, ки вай айбдор дониста мешуд, танҳо якеро эътироф кардааст, ки ин ҳам моддаи 170, яъне дузанагӣ ё серзанагӣ аст, ки ва ҷазои ин ҳам 1000 нишондиҳандаи, ки яке аз нишондиҳандаҳо 50 сомонӣ аст, муҷозот мешудааст ва ё 2 сол шартан маҳкум ба зиндон мешудааст. Аммо дар мавриди моддаҳои дигар Раҷабалӣ Одинаев дар суҳбат бо вакилони мудофиаш гуфтааст, ки гуноҳро ба гардан намегирад, ва зимни сухани охиринаш гуфтааст, ки ҳеҷ гуноҳеро ба гардан намегирад ва омода аст, ки он қарзи 171 миллион сомоние, ки аз тарафи Вазорати молия ба гардани он зада шуд, тавони пардохтанашро дорад ва агар ба ӯ ин шароит ва ин имконият дода шавад. Вакилони дифои Раҷабалӣ Одинаев гуфтанд, ки дар ҳукми содиршуда алайҳи зерҳимояташон мусодираи молу мулк сабт нашудааст. Мардак ҳози имуществаш ҳамаш мераса. Хай мо бигем намераса майлиш. Хай мали имконият битан бибурояд, ягон ҷо нагирехта. Дар ҳамин шаҳри худаш мегирад чизоша мепӯша, қарзша нору мекунад, и гирехтани мешид барвақт мегирехт. Раҷабалӣ Одинаев ба дуздии моликияти давлатӣ аз худкунӣ ё исрофкорӣ ва ғайриқонунӣ истифода намудани маблағҳои кредитӣ муттаҳам мешуд. Додситон аз додгоҳ хоста буд, ки Раҷабалӣ Одинаевро ба 25 соли зиндон, ки сахттарин ҳукм ба ҳисоб меравад, маҳкум кунад. Мо ай ҳамин роҳбарои давлат, ай ҳамин чиё хоҳиш мекунем, ки як чораи нағз бинанд, як ҳукми нав, ягон чи нав битану хай мардак ягон чӣ надора. 24 сол ба даҳан мегӯм, ман фарзандои ноболиғ дорам. Раҷабалӣ Одинаев аз моҳи октябри соли 2017 ба ин тараф дар боздошт аст. Ӯро ба напардохтани 171 миллион сомони пули сохтмони нерӯгоҳи Роғун, ки вазорати молия аз соли 2015 ҳамчун қарз ба ширкати ӯ додааст, муттаҳам мешуд. Умед надоштем, ки мо ба ин дараҷа риё мерасанд. Хай чо кунем? Ай дасти мо чӣ меояд? Як мардаки меҳнатӣ буд. Охир райони Московскира ҳамадонира пок за ба таъмини сағир суғур хунсаграхонас расон. Тамоми чира дора, ҳама ракада шароит дора. Идибек Иброҳимов, мудири ширкати Умид 88, нафари дигари муттаҳам дар ин парванда, ба 22 соли зиндон маҳкум шуд. Иброҳимов низ аз рӯи моддаҳои дуздии моликияти давлатӣ аз худкунӣ ё исрофкорӣ ё ғайриқонунӣ истифода намудани маблағҳои кредитӣ маҳкум шудааст. Умид 88 яке аз се ширкати умдаи таъминкунандаи сӯзишворӣ дар бозори Тоҷикистон буд, ки бо Газпроми Русия ва ширкати хусусии Фароз дар рақобат қарор дошт. Ӯро баъди он дастгир карданд, ки Эмомалӣ Раҳмон, раиси Ҷумҳурияи Тоҷикистон, дар як нишасти вазорати молияро танқид кард, ки ба ширкати Умид 88 қарз додааст ва масъулони ширкат ин қарзро бар нагардондаанд. Мирзонаби Холиқзод, Барод Юсуфӣ, Радиои Озодии Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Ҳукумати Қирғизистон бо баҳонаи мубориза бо ифротгароӣ ё худ экстремизм садҳо нафарро ба муддати тӯлонӣ аз озодӣ маҳрум кардааст. Ин аз хулосаи созмони мӯътабари ҳомии ҳуқуқи башар Human Rights Watch, ки рӯзи 18 сентябр нашр шуд. Ба қавли Human Rights Watch, муттаҳамҳо танҳо барои нигаҳдошти наворҳои видео ва китобу мақолаҳои мамнӯъ аз 3 то 10 сол маҳкум ба зиндон шуданд. Баъзе айбдоршудаҳо ба ҳомиёни ҳуқуқ гуфтанд, ки матолиби мамнӯъ ҳангоми кофтукови мансабдорони амниятӣ дар хонаи онҳо ҷой дода шуда, сипас барои лағви айбнома аз онҳо пора тақозо кардаанд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Наркологони тоҷик мегӯянд, теъдоди мӯътодони маводи мухаддир дар Тоҷикистон то рафт коҳиш меёбад. Ба ҳисоби онҳо ҳоло 6900 нафар ба ин одати бад гирифторанд, ки нисбат ба соли пеш камтар будааст. Ба гуфтаи равоншиносоне, ки бо нашъамандон кор мебаранд, аксарияти онҳо барои фирор аз мушкилоти зиндагӣ вобастаи ҳероин ва дигар навъҳои маводи мухаддир мешаванд. Ҳамкорони мо аз «Настоящее время» ҳамин мавзӯъро пайгирӣ карданд. Рустам номи мустаори мӯътодест, ки муддати як моҳ маводи мухаддир истеъмол кардааст. Бинобар истеъмоли беш аз ҳадди ин мавод дар маркази наркологии шаҳри Кӯлоб бистарист. Ин марди 56сола падари чор фарзанд аст ва мегӯяд, бо машварати дӯстонаш ба истеъмоли ҳероин пардохт. Ба гуфтаи ин мӯътод, ӯ мехост ба ин васила мушкилоти бекориро фаромӯш намояд. Рустам шуғли доимӣ надорад ва ризқи фарзандонашро бо корҳои муваққатӣ пайдо мекард. Передозировка чӣ шид? Аз 2-3 ҳиссаи мӯътодони маводи мухаддир дар Тоҷикистон аз 35 сола ба боло ҳастанд. Тақрибан ҳамаи онҳо оила доранд. Пизишкон мегӯянд, адами ҷойи кор, фишори равонӣ, ғаму ғусса дар мавриди таъмини фарзандон ва ояндаи онҳо мардони хонаводаро ба вартаи мӯътодӣ мебарад. Доруву давои муосир ва таҷҳизоти замонавӣ имкон медиҳад, ки мӯътодӣ бидуни авоқиби бад муолиҷа шавад. Ҳамаи марказҳои наркологиро созмонҳои хориҷӣ сарпарастӣ мекунанд. Мӯътодоне, ки синнашон аз 35 гузаштааст, зарурати табобат ва паёмади ногувори вобастагӣ аз маводи мухаддирро дарк менамоянд. Танҳо дар муддати 3 сол аз 150 нафаре, ки ба маркази наркологӣ муроҷиат карданд, 60 дарсадашон муолиҷа ёфтанд. Они постепенно переходят. Ҳоло онҳо ба тадриҷ ба ҳаёти муқаррарӣ бармегарданд. Онҳо маблағҳои ёфтаашонро ба маводи мухаддир сарф мекарданд. Акнун аз 38 то 40 сола ҳастанд ва бояд барои таъмини фарзандон бояд аз ҷое пул пайдо кунанд. Аммо муҳимтар аз ҳама пешгирӣ аз муътодист. Дар Тоҷикистон стратегияи миллии мубориза бо густариши муътодӣ амал мекунад. Дар асоси он оид ба зарари маводи мухаддир дар муассисаҳои таълимӣ на танҳо семинарҳои махсус гузаронида мешавад, балки тариқи телевизионҳои маҳаллӣ рекламаҳои иҷтимоӣ ва табобати махфии ройгонро намоиш медиҳанд. То имрӯз табобати муътодӣ бо кӯмаки Маркази ҷумҳуриявии наркологӣ ба номи Ғуломов расонда мешавад. Ин муассисаи асосӣ аст. Дар ҳар вилоят ва шаҳрҳои калони Тоҷикистон марказҳои наркологӣ фаъолият мекунанд. Ҳоло кӯмаки наркологӣ дар саросари Тоҷикистон дастрас мебошад. Аксарияти муътодони тазриқӣ дар кишвар гирифтори бемориҳои сироятии ВИЧ, ҳепатити С ва сил ҳастанд. Дар марказҳои наркологӣ ин маризиҳоро низ табобат мекунанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред ва ҳоло гузорише дорем аз Амрико. Дар ин кишвар мусулмонон тавассути ҳунарнамоӣ ва мусиқӣ мехоҳанд нишон бидиҳанд, ки онҳо низ узви ҳамоишёфтаи Иёлоти Муттаҳида ҳастанд. Назарҳои манфӣ дар нисбати мусулмонон баъди ҳодисаи 11 сентябр шакл гирифт. То куҷо ин талошҳо натиҷа медиҳанд, маълум нест, вале гузоришро дар ин бора метавонед ҳамин ҳоло тамошо кунед. Бо мусиқӣ ва шеъру тарона гурӯҳе аз ҳунармандон зиндагии мусалмонони Амрикоро нишон медиҳанд. Намоишнома дар маркази Кеннедии Вашингтон «Акнун моро бубинед» ном дорад. Мақсад рафъи назарҳои манфӣ дар бораи мусалмонони Амрико аст, ки баъди ҳодисаи 11 сентябр ба вуҷуд омад бо намоиши зиндагии мусалмонон. Намоишнома ба саҳми мусалмонон дар Амрико ва мушкилоти пешорӯи онҳо тамаркуз кардааст. Мо барномаеро нишон медиҳем, ки фарҳанги мусалмононро аз назари мусбат намоиш медиҳад ва ҳам таърихи навоварии мусалмонон дар фарҳангро муаррифӣ мекунад. «Акнун моро бубинед» ба ҳунармандони машҳури мусалмонони амрикоӣ тамаркуз кардааст, на ба ихтилофот, балки ягонагиҳову шабоҳатҳо ташвиқ мекунад. Ин фурсатест, ки ёдрас кунем, ба Амрикои соли 2018 бингарем. Ман амрикоӣ ҳастам. Ман фикр мекунам, масъала фақат пазируфтани ҳамин ҳақиқат аст, на масъалаи таҳаммулпазирӣ. Вобаста ба вазъи геополитикии феълӣ ин бисёр муҳим аст, ки одамон мардум ва зодгоҳҳои воқеияшонро муаррифӣ кунанд. Садои мо ба ҳошия рафтааст ва воқеан ман имшаб ҳаяҷонзада ҳастам, ки зебоии фарҳанги моро нишон медиҳам. Бинандагон мегӯянд, барнома дидгоҳҳои навро пешкаш кард. Ман меравам, бо дӯстонам дар бораи чизҳое суҳбат мекунам, ки имшаб шунидам. Рӯзи 18 сентябр Русия эълон кард, ки дар ҳарими ҳавоии баҳри Миёназамин низоми мудофиаи зидди ҳавоии Сурия тасодуфан як ҳавопаймои низомии Русияро сарнагун кард. Мансабдорони Вазорати мудофиаи Русия Исроилро ғайримустақим масъули марги 18 низомии рус номиданд. Ба гуфтаи ҳамин манбаъ, ҳавопаймои исроилӣ ҳадафҳо дар Сурияро оташборон карда, дар паси ҳавопаймои Русия пинҳон шудааст. Дар натиҷа низоми мудофиаи зидди ҳавоии Сурия ба тарафи ҳавопаймои низомии Илбисти Русия оташ кушодааст. Вазорати мудофиаи Русия афзудааст, ки ҳавопаймояш баъди иҷрои вазифа ба пойгоҳи ҳавоии Хмеймим бармегашт ва соати 11 шаб дар масофаи 35 километр аз соҳили Сурия ғайб зад. То ҳол ҳукуматҳои Сурия ва Исроил дар ин бора чизе нагуфтаанд. Русия ҳушдор додааст, ки ин ҳодиса метавонад ба равобити Москаву Телавив латма занад. Бо ин хабар барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Барои дарёфти ахбору гузоришҳои бештар ба сомонаи бахши тоҷикии Радиои Озодӣ биравед: cw.ozodi.org. Саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъол аст ва канали Ютуб мо дар Озодӣ Видео ном дорад. Аз ҳамроҳиятон сипосгузорем. Рӯзи хуб ва Худо нигаҳдор.